дуруд ҳамдиёрони азиз, имрӯз мавзӯи мо дар бораи зонуҳо меравад, барое ки бисёри патсиентҳо муроҷиат кардастанд, зонуҳошон дармандай. Мегӯянд бисёр зонуро тобат кардастем, соз намешавад. Сабабаш чӣ дабошад? Вақте ки зону артроз мешавад ё ки саршавии миниск мешавад, аввалои миниск, аввалои артроз, зарараш ҳамаш ай миёнай. Вақте ки миёнда остеофит мешавад, аллакай нервиёро зер мекунад. Вақт нервиёро ки зер кард, ғизоравии тарафи коси зонуда кам мешавад. Баъд бемориҳои зону сар мешавад. ва бисёри одамо тобат мекунанд зонура, бисёр тобат мекунанд, шифо намеёбанд, якбора шидан мегирад ҳавай. Сабабаш чӣ дай? Сабабаш миён дай. Аввал миён асос кардан дар корай. Вақте ки миёна ки тавбат кардӣ, каналҳоро ҳуй кардӣ, нервиҳо озод нафас кашидан, зону автоматӣ соз мешавад. Не ки агар вақти миён зер кардагӣ бошад нервиҳоро, то ҳазор дору, укол, тавбата, массажи света, физиотерапияу дигар чизҳоро багӣ, ин маънӣ надорад. Я сабукӣ метаву, бо ҳам мешавад. Барои ин касе ки зонуаш артроз метавад, аввал миёна нигоҳ кунем. Барое ки нарушени ай миёнай. Ин гапҳоро мо беҳуда намегӯем, ҳамаш ай таҷрибаи корияй. Дар таҷрибаи корӣ мо дидем ки зарарои ҳамин зонуву кокси артроз ҳамаш ай миён мешавад. Вақте ки зонуатон дарманд мешавад, аввал миёна хабар гирен, аввал миёна томография кунем, аввал миёна тобат кунем, баъд зонура. Агар ки дер кардем, зону ки артрози дараҷаи сеюм шид, болотар чорум шид, дигар роҳи тобат надорад, мерем рост ҷарроҳиш мекунем. Раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.